وقتی که از طرف داوران نسبت یک ورزشگر ناعدالتی نابرابری میکنن و امتیازهای ما رو به اینابت نمیگیرن، خیلی خیلی برای ورزشگر یک شکست میخورد، یک روحاً و جسماً قوتش میرود و اون رو فقط در اون حالت خود ورزشگر حس کرده میتواند که در چی حالت است، در چی ذیقیا است و به همین نگاه نکرده ما صبر و طاقت کردیم و باز راه خود را انتخاب کردیم، مشق رو دوام داده ایستادیم. ӯро бо эътино ба размҳои разинаш, азму иродаи матинаш ва бурзу бозуи қавию оҳанинаш дар арсаи номҷӯиву ватанхоҳӣ на танҳо миллати тоҷик, балки ба андешаи мо тамоми рақибонаш кайҳо ба дил қаҳрамон ангуштаанду ба зӯровариаш тан доданд, чаро ки дар риштаи гӯштии самбо дар вазни 57 кило то ҳанӯз марди ӯ касе яксара дар ҷаҳон набуду нест. ин ки дар майдондориҳои зиёди фароҷаҳонӣ ба ҳукми доварони каҷраву каҷандешу ҳуққабози масъулу машғули маъракаҳо нишони тиллоро ба ӯ раво нашумурданд, ҷурму тақсири ӯ нест ки кур буд аз рӯхати тақвиму таскираҳои таърихии варзиши дунё ному насабу нишони онҳо. маъзарат мехоҳем аз ин иқрор, аммо ҷуз лаб ба чунин дуои дурушт илоҷи дигар надорем, чаро ки паҳлавони тоҷикро аз сикаи тиллои қаҳрамонӣ маҳз беадолатии онҳо на як бору ду бор ба ноҳақ бенасиб гардонидааст, дар ҳоле ки наворҳои мавҷудаи майдондориҳои Акмалиддин қаҳрамонии ӯро 100% тасдиқ мекунанд. аслан аз ин шӯъбадабозиҳою кинатӯзиҳо дар баробари худ ӯ ранҷҳои равонии зиёдеро дар туру пудаш ҳам ки меозмуд, пеши касею хасе онро ошарфу рӯшод намесохт, вале неши нохуни пайрохаи доварони носаҳеҳ мулоҳиза бештар ҷигари модарашро абгор мекард ки ӯ таҳ ба таҳ аз ин ҳукми норавои доварони заркури ҳадношинос ба ҷои ашк мерехту тадриҷан месӯхту мевиреҷиду обу адо мешуд. нағз медонем аз шароити зисту зиндагонии Акмалиддин шодравон падаршам бо ҳамин касал аз дунё гузашта шуд ва мо кӯшиши ғайрат мекунем ки Акмалиддинро дастгирӣ кунем ки ҳамин боз тамринҳои худро боз нақсару хубтар кунад. аз худованд мо талаб мекунем ки як шифои ранҷур барои модари Акмалиддин худованд як шифои ранҷур насиб рӯзӣ гардонад. ман дуо метиҳем, дуо мегирам, очаҷон ман мерам гуфтам, баъд ман хеле мерарзам ки чӣ мешуда боша, хеле кори худо чизе шава, мерава ки намехел мезанам наметиҳанаш, 4-5 бор шудааст мезанам наметиҳанаш, хеле нигоҳ мекунам наметиҳанаш, инаме хеле меғатонаш, нигоҳ паршал намебарам. чӣ кор кунам? баъд мегӯям ғам нахӯр, ғам намехӯрӣ, фарзанда. як дафъа ман ҳамчу довари дараҷаи байналмилӣ сифати олӣ дар чемпионатҳои ҷаҳон ман доварӣ мекардам ва аз пушти ман ҳамин ҷанҷоле ки ба номи Эмил Рашид кардем мана аз доварӣ рондан гӯем хато намекунем. барои ҳамин ҷанҷол, барои ноҳақӣ дигар роҳи дигар нест. пеши сардовару пеши раиси федератсияи мана байналмилалӣ, президенти федератсияи самбои ҷаҳонӣ шикоят кардем. дар ҳамон мусобиқаҳо вай доим дар ҳама чемпионатҳо иштирок мекард президент. лекин ҳеҷ чора нест. раиси комиссияи доварони федератсияи байналмилалӣ ҳузур дорад, шикоят мекунем, ҳеҷ мана даъвое намеёбад. баъд охирон вариантш ҳамин буд ки ман ҳамин Эмила як ҷиддӣ ранҷонам. ин як бисёр фарзанди бароманди тоҷик аст ки ман ҳамин қадар солҳои тӯлонӣ қариб таи 20 сол мешавад ки дар сатҳи байналмилалӣ
آزمایی میکند، کوشش میگیرد، ماندشوی را حس نمیکند. با در نظر داشت آن که علاقه تمام مردم میدوند که در مسابقه های بین المللی من چه خیلی ناحقیان بعضا روی میتید. میگویند که قهرمان مغلوب نمیشود. قهرمان را زمان، اطراف، محیط، سینه ساخت مغلوب میکند. акмалиддин каримов 5 январи соли 1990 дар шаҳри душанбе ба дунё омадааст. 14 карат қаҳрамони тоҷикистон, 10 бор миёни калонсолон, 2 маротиба дар ҳалқаи ҷавонон ва 2 раҳи дигар миёни наврасон, 2 пай қаҳрамони осиёи миёна дар солҳои 2009 ва 2010, қаҳрамони ҷаҳон байни наврасон соли 2008 дар шаҳри Тошканди Узбекистон, қаҳрамони ҷаҳон байни ҷавонон соли 2009 дар шаҳри Самоков, 6 маротиба ғолиби мусобиқаҳои байналмилалӣ, 5 дафъа барандаи ҷоми ҷаҳон, 2 карат қаҳрамони ҷаҳон байни ситораҳои самбо дар солҳои 2009 ва 2011 дар шаҳри Тошканд, 3 бор дар радабандии ҷаҳон дар солҳои 2012, 2014 ва 2017, ҷойгузини зинаи аввал, 5 раҳ қаҳрамони Осиё, 1 маротиба миёни ҷавонон ва 4 дафъа миёни наврасон, қаҳрамони бозиҳои осиёӣ дар соли 2017 дар Ашқободи Туркманистон, 6 бор барандаи нишонҳои нуқраву биринҷии чемпионати ҷаҳон миёни калонсолон солҳои 2010 то 2018 дар шаҳрҳои Тошканди Узбекистон, Наритаи Ҷопон, Мински Беларусия, Касабланкаи Марокаш, Сочии Россия ва Бухарести Румыния. Устоди хизматнишондодаи ҷумҳурӣ оид ба самбо, устоди дараҷаи байналмилалӣ, оиладор, соҳиби 1 фарзанд. 5 январи соли 1990 дар маҳаллаи Будёни ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар хонаводаи марде аз табори гузаштагони фарҳангсолори хеш Абдусаттор Каримов садову нидои шербачаи дигаре буланд шуду бо қудуми муборакаш аҳли хонаводаро ба шодию фараҳмандӣ кашид. сарони хонавода бо пирони рӯзгорозмудаю таҷрибасуда сари маслиҳату машварат нишастанду навзодро Акмалиддин ном доданд. дар гузораи рӯзҳову моҳҳову солҳо ки чун ҳамеша фарозу фурудҳо ва фароғу фуруғҳоро ба таркиб дошт, Акмалиддин тадриҷан чун бузург мешуд, аз худ чун як бачаи шуху бесукуну беқарор дарак медод. синфи 6 буд 5 буд маша мекард. майдак буд маша мекард. шумо бештар кӯмакш мекардем? ҳамақа кӯмакш мекардам ки фақат қафош мегаштам ки ҷон пегаёш мешин мерафтам, сари автоб мерафтам, мошина дошт нигоҳ мекардам, фақат қафош будам, гирья мекардам, қафош хушрӯ расол буда то ҳозир омадам хел шид. дар баробари ҳамсолонаш ба дабистон мерафт то аз саводу дониш бархурдор бошад, вале дар умқи дилаш ахгараки ҳавову ҳавасе гаҳу ногаҳ дил мезаду фикру зикрашро ба дунёи дигаре мекашиду мебурд. ине ки ба доди 10-солагӣ қадам наҳод, қиблагоҳаш Акмалиддини ҷону ҷигарашро бидуни кадом як шарҳу тафсир пеши паҳлавони бузурги Ванҷӣ Муҳаммадшариф Сулаймонов бурд. аз ин иқдоми падар Акмалиддинро дилаш об хӯрду бо як иштиёқи гарму самимӣ худро ба гирудори паҳлавонӣ таслиму тақдим сохт. тӯли 15 сол таҳти роҳбарии устод Маҳмадшариф Сулаймонов ман машқу тамрин кардам. хеле заҳматҳои устод барои мо зиёдан, меҳнатҳо заҳматҳои устод зиёдан, нисбати мо ғамхорӣ зиёд мекарданд ки мо ба ҳамин дараҷаҳои баланди варзишӣ ноил гаштем. вақте ки соли 2016 устод Маҳмадшариф Сулаймонов ба нафақа баромаданд, ман таҳти роҳбарии устод Давлатхоҷа Раҳимов машқи худро давом додам ва то ҳол давом дода истодам ва устод Давлатхоҷа Раҳимов ба мо хеле ин нозукиҳои намуди гӯшини самборо меомӯзанд ва то ҳол мо ин намудро давом дода истодем.
бар асари шиканҷаҳои равонии чандсола бону оиша билохира соли 2012 дар пайи марезии музмини сактаи мағзи сар дар қайди дарди ҷонгазою ҷонсузи фалаҷ афтоду аз дасту по задан чӣ ки аз забони гӯё маҳрум монд. бечора модари муштипари ҳамакнун забонаш лол ҳатто ёрои бо дуову дуруду ба маъракаҳои муҳташамтарини дохилию хориҷӣ ҳидоят кардани ҷигарбандашро надошт ба ҷуз аз гирьяҳои пушаймонӣ бар асари заҳроваи дарди бедармонӣ ки дар нишемани хилвати беморӣ мегиристу ғами дарунашро ту гуфтӣ бурун мекашонд. 7 سال 8 سال شد می‌خواستید همین وقتی که میرم خرسندم وقتی میبینم اون تلویزیون میبینم زیغ میشم خیلی میشم همین زیغ شدم زدم داوله نگاهیدم برای چی شدی؟ برای اگمدین آخه میبره چه نمیتونم برشم دیده شدم که چه خیلیش میکنم این همین برو من من مادرشان طولی چند سال است که از دستی من همین نواقع ها دولینی زد و من فشارش بلند شده و یک طرفی بدن کار نمیبیند چند سال است خب و خیلی فرزند است برای فرزند ما شاگرد ما دلمون میسوزد پدر و مادر باز بسیارتر میسوزد. اگر همه آدم خودش شوق داشته باشد در ورزش خودش حرکت کنه اوجه خودش معلومه که همه آدم با مقصد خودش میرسد. مریضی مادر مهربخشو کم بود که سال 2013 اکمالدین را باز یک امتحان صعب و سخت و سنگین آزمودن لازم آمد چرا که فرشته بیرحم مرگ به سراغ پشت و پناهش متکای و قبلگاهش پیری راهنمایش پدر مهربانش رسید. در گذشت نوبهنگام پدر عافیت آسایش را در فضای خانواده به هم ریخت. این شکست اندر شکست تا دیرها وجودش را میفشرد و قامتش را خم میکرد و چشمانش را مال از شروع غم نه روشنی و نور را میشناخت و نه راحت و حضور را در قید زندگی بدون پدر. وقتی که از جنبوری به مسابقه ها میره پدر دولت ها تا همه آمدن ویم من 1 کیلو 2 کیلو خراب میشدم و پرستش. سالی 2013 ماه دکبر بود که با بیماری گرده یک باره خیلی بیمار شد و ما به بیمارخانه بردیم پدر رو و متاسفانه در بیمارخانه از دنیا درگذشت و ما خیلی زیق شدیم راه افتاده شدیم و برادر و دیگر نفران من خیلی گفتن تقدیر است نصیب است باز هم خیلی کوشش کردیم مشق خود را دوام دهیم. فقط قفای اکمالدین بود همین مرده که ناز بود که همین هشت اکمالدین بچم سوی برا بچم مشق بچم خوشو که چند بار گرفتن در تلویزیون همین خیلی گفتن ایم مایدای شوق هواش مایدای کودک بود که سنفی 2-3 آوردش پیش من که همین تربیه کردیم من بسیار شوق هواش داشت نسبت مخلصی سخت میکرد بسیار تا حتی گریه میکرد که وقتی در آینه نیلگون کو همون سبقت آینه تماشا میکرد و بدیده میکرد ولی صد حیف وای اولو نیست. بعد آشنایی با این دستموزه‌های بی‌ندید و بی‌نظیر آیا می‌شود که او را در وزن خود قهرمان واقعی مطلق جهان نام نبرد و با احترام و اعتقاد و اعتبار و اخلاص در برابرش ارج نگذاشت؟ بسیار آدم‌ها کوشش می‌کردند که شاید اولین با اکمالدین هم هوس می‌خورد با اکمالدین گوشتی می‌گیرد و فکر نمی‌کردند که اون بچه اگر چندی که در وزن خیلی سبک هم که گوشتین بگیرد از جهت صفت‌های جسمانی از دیگر دانشجویان فرق میکرد. اکمالدین از همون زمان ببینید که من فکر میکنم امروز در بین پهلوانان گوشتینگیران شناخته جمهوری از این زمان یکی از پهلوانایی هست که از همه طولانی زیادتر
солҳои сол имсол бибин ки дар сатҳи байналмилалӣ ва чӣ дар ҷумҳурии азизамон сабқатҳо гузарондааст, заҳмат кашидааст, номи тоҷикистонро дар ҷаҳон баровардааст. ки дигар қадам ба қадаму нафас ба нафас ҳамчун солики сарсупурдаи собитқадами мазҳаби паҳлавонӣ хастагинопазир машқу маҳорат менамуд ва ба кулвори ҳунараш усулу банду довҳои мухталифро таҳти раҳнамуди устодаш меафзуд. ба гӯштии самбо дар ҳояти иштиёқ дилбаст. оҳистаю оҳиста ва ҳамвораю пайваста пири кораш муҳаммадшариф сулаймонов ба ӯ майдон медод, то омӯзаҳои зимни машқу тамринҳо фарогирифтаашро дар маъракаҳо биозмояд ва қуфли чуну чароҳоро бикушояд. солҳои пешин маъракаҳои гӯштӣ дар ҷашну маросимҳои амсоли наврӯзу солҷашнҳои таърихӣ ва ҳам маъракаҳои мардумӣ ӯ вориди зӯрозмоӣ мешуд. бадиносо паҳлавони нуқли нақли мо дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ таи 18 сари соли гаравишаш дар риштаи самбо 14 бор унвони қаҳрамонии тоҷикистонро ба номаш ихтисос дод, ки аз гирӯдору часпу талошҳои зиёди тоқатшикан иборат аст. гузашта аз ӯ ба иқрори аксар коршиносону кардакорони соҳибмактаб дар ин вазн ӯ вори паҳлавони бузургу бароманди бо тадбирро таърихи гӯштӣ кам андар кам ёд медиҳад. дар тӯли ин қадар соле ки меҳнат кардааст ба ин дараҷа расидааст, аз Акмалиддин варзишгари пештар дар Тоҷикистон нест. бигузор дигаро чемпион шуда бошанд, ҳам хоҷазодаву ҳам хушқадаму ва ҳоказо, лекин дар умум агар гирӣ ин хел варзишгар дар Тоҷикистон нест, чунки чандин дафъа сазовори ҷои дуюм гаштааст, бисёр дафъа ҷоми ҷаҳона буридааст. мусобиқе нест дар дунё ки набурида бошад, фақат чемпионати ҷаҳон дар байни калонсолон аз дуюм ҷо боло намеравад. Акмалиддин Каримов аз давраи наврасияш машқи хуб мекард, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекард ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро аз давраи наврасияш дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардошт. Акмалиддин Каримов баъди хатми мактаби миёнаи рақами 20 ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмуъмин Раҳимов шомил шуда, маъракаву майдони донишандӯзиро бидуни мушкил паси сар ниҳода, нишону хату чаки таҳсилоти олиро баъди 5 сари сол дарёфтааст. бисёр як бачаи ҳалим, як бачаи мулоим, як бачае ки дар байни донишҷӯён бо ахлоқи ҳамида хеле фарқ мекард. аз рӯзҳои аввали донишҷӯиш дар байни донишҷӯён бо як адаби хеле фарқкунанда гаштор мекард. солҳои аввале ки дар донишкада дар байни гурӯҳҳо, дар байни бахшҳо, факултетҳо мусобиқаҳои дохилии донишкадавӣ мешид, он вақто Акмалиддин бисёр одамо кӯшиш мекарданд ки шояд аввалин ба Акмалиддин ҳам ҳавас мехӯрд ба Акмалиддин гӯштӣ мегирад. фикр намекарданд ки он бача агарчанде ки дар вазни хеле сабукам ки гӯштӣ бигирад, аз ҷиҳати сифатҳои ҷисмонӣ аз дигар донишҷӯён фарқ мекард. Акмалиддин аз ҳамун замон бибинед ки ман фикр мекунам имрӯз дар байни паҳлавонон, куштингирони шинохтаи ҷумҳурии азизи замон яке аз паҳлавонҳое ҳаст ки аз ҳама тӯлонӣ зиёдтар солҳои сол имтиёл бибин ки дар сатҳи байналмилалӣ ва чӣ дар ҷумҳурии азизи замон сабқатҳо гузарондааст, заҳмат кашидааст, номи Тоҷикистонро дар ҷаҳон баровардааст. агар паҳлавонҳо фарз кардем ки до 3 чемпионатҳои ҷаҳон агар пай дар ҳам раванд, мондашавиро ҳис мекунанд, Акмалиддин бисёр як бачаи ватандӯсту ин қадар бо тамкин ҳаст ки аллакай агар аз як сабқатҳои ҷаҳониро агар мо пеши рӯ биёрем, 3 маротиба аз чемпионати ҷаҳон, 1 маротиба ҷои сеюм ва 3 маротиба ҷои дуюм овардааст. Акмалиддин зимни майдондориҳо ба хазинааш нишону ҷоизаҳо зам менамуд.
дар ин пеша муваффақ омаду ду раҳ соли 2008 миёни наврасон ва соли 2009 миёни ҷавонон унвони қаҳрамонии ҷаҳонро марбути номи худ сохт. ин навиди нави нишонмандӣ ҳалқаи ҳаводоронашро ба ғояти ғулғулаву ғиреви таҳсингӯyӣ барангехт ки ту гуфтӣ на як дар толор балки замину замон шоди шарики ин паҳлавони тоҷиктабор ашкҳои хурсандӣ мерехтанд, чаро ки ҳеҷ кас ҳатто дар беҳтарин ангораҳои худ дар баробари як паҳлавони навхостаи сарзамини тоҷик бар шудан бар тахти баландтарини фародунёиро ҳадсу фол намезад. аммо ӯ ин афсонаро ба ҳақиқат табдил дода баъд аз ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов ба хазинаи дастовардҳои Тоҷикистон нишони тиллои деринтизору дерпоро эҳдо намуд. пеш аз хоҷазодаи беҳрӯз Акмалдин байни наврасон чемпиони ҷаҳон шуда буд ва якумин чемпиони ҷаҳон байни ҷавонон дар шаҳри Нижний Новгород Саидшоев Акбаршо шуд. баъди Саидшоев Акбаршо баъди 17 сол дуюмин одаме ки Акмалиддин Каримов чемпиони ҷаҳон байни наврасон шуд. Инам як хирсанди мо халқи тоҷик буд ки дар як мусобиқа як бора ду чемпиони ҷаҳон шудааст Тоҷикистон байни ҷавонон. рӯҳбаланду муфтахир аз ин комёбӣ ӯ пеши худ қавлу қасам кард ки ба тамдиди корномаи шоистааш қудрат дорад. бениҳоят мусибат душвор аст вақте ки падар аз дунё мегузарад, хеле фарзанд шикаст мехӯрад, роҳ афтода мешавад. бениҳоят душвор аст, вале тақдир аст ва боз мо сабр кардем, тоқат кардем, боз ҳамин роҳро пешгирӣ кардем ва давом додем. В красной форме Ислам Гасымов, представитель Азербайджана. В синей форме Акмалиддин Каримов, представитель Таджикистана. К сожалению, ин буд ки соли 2012 барои бори нахуст дар чемпионати ҷаҳон миёни бузургсолон ширкат варзид. макони маъракаи мазкур шаҳри Мински кишвари Беларусия интихоб гардида буд. дар рақобати ниҳоӣ Акмалиддин бо паҳлавони тавонои озарӣ Ислом Гасимов андари набарди бонгу номҷӯӣ шуд. баъди хатми фурсати муқаррарии майдондорӣ доварон барандаи рақобат паҳлавони тоҷик Акмалиддинро эълон мекунанд. аммо дариғ аз ин ки ба рағми оини ҷавонмардию адолатпарварӣ бо баҳонаву далелу дастаки бофтаю сохта рӯи худро бо намакоб шуста, ҳарифи Акмалиддинро дастболо донистанд. вақте ки ман дар охири финалӣ роҳ ёфтам, бо паҳлавони Озарбойҷон қувозгӯӣ кардам. аз ҳамун сол охири финалиро довари болои гилем довар аз ҷумҳурии Қазоқистон буд ва вақте ки ман ғалаба ба даст овардам, ҳисоби холҳои мо 3-3 шуд ва як фаъол паҳлавони Озарбойҷон гирифт, як фаъол ман. кадом нафаре ки фаъоли охиронро ба даст биёрад, ғалаба ба даст биёрад ва ҳамин сабаб эълон карданд ман қаҳрамони ҷаҳон ва ғалабаро ба ман додам. ман аз майдон берун шудам, бо маротибаи дуюм даъват карданд, ғолибиятро бо паҳлавони Озарбойҷон доданд. дар шаҳри Минск Акмалиддин Каримов ба ҳамаи ҳарифони худ дастболо шуд, лекин аз тарафи беадолати доварон вақте ки Акмалиддин қаҳрамони ҷаҳон шуд, дасти Акмалиддинро доварон баланд бардоштанд. дар ин мобайн
намояндаҳои Озарбойҷон ба фикри ман намояндаҳои Озарбойҷон омадану дар ҳамҷа манъ кардан як фаъоли зиёдӣ навистанд барои варзишгари Озарбойҷон. Агар хатое накунам ба фикрам варзишгари Озарбойҷон буд. Баъди чанд дақиқа Акмалиддинро ба майдон даъват карданд ва эълон карданд ки дар ин ҷо иштибоҳ шуд, қаҳрамонии ҷаҳонро ба варзишгари Озарбойҷон эълон карданд. Лекин аз тарафи доварон беадолатӣ буд, барое ки Акмалиддин дар ҳамон ҷо чемпиони ҷаҳон шуда буд. на танҳо ҷараёни рақобат, балки гузоришгари рус ҳам таъкиду ишора ба ғайримунсифона бидуни ҳукми доварон мекарду мегуфт ки қарори онҳо ҳақиқати мутлақ нест. Акмалиддин худ ва ҳаводоронаш низ ин нобаҳақиро медонистанду ҷуз ашкҳои пушаймонӣ рехтан дар баробари доварони ҳадношиносу худоношинос илоҷи дигар надоштанд. ин зояи гарони ҷуброннопазире буд на танҳо барои Акмалиддин, балки ба фикри мо ба шаъну эътибори гӯштии самбо низ латма заду доғи нангин овард. Кош ин мазияти истисноӣ будӣ барои паҳлавони мо, аммо на ки боз ҳам онро дар баробари ӯ зимни маъракаҳои дигар раво шумурданд. ва мо дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои дуюм гаштем ва хеле ба ватан баргаштем, хеле роҳафтода шудем, хеле зиқ шудем ва устод Маҳмадшариф Сулаймонов ба мо тавсия доданд ки ин варзиш аст, роҳафтода нашав, машқи худро давом диҳед. ва баъдан омадем дар хона, хеле аз ҳамин сабаби зиқӣ модарам хеле зиқ шуданд. وای بچه‌ها میخوای غلطون دیدم چخیل کرد بازوری میخواد همه خیلی ویدیو چخیله همه کسر میشم دیدم میزنه دیدم تپ میزنه دیدی چفای خیلی میزنه وای میگم تلویزیون بکشی نمونه خاک نصیب. برای چیزی که میشه شاید Akmaliddin این دفنش رو دفی دیگر میشود. آخه 4-5 ورشیده است خیلی میکنه میبینم نمیتونم میبینم نمیشوه بچه‌م جیغ میشوه میگریه بعد من میگریم. روزی که من آمدم بسیار از سبب زیقی مادرم با فشار بلندی وقتی که بیمار شدن و طولی چند سال است که تا حال در جای بیمار هستند، در جاگه هستند و سببی همین بیمار شوی مادر از همین زیقی ما که فرزند من غالب شد، مغلوب شد، گفته از بسیار فکر به همین بیماری گرفتار شد. بعد ما میگریم همه خیلی گردانه کار میبینم میکنن باید درست میاره نمیکنن چیکار کنم. Муҳаммадшариф Сулаймонов ба сифати як мураббии одилу чашми кордону ҳақиқатҷӯ дар нисбати тақдири шогирдаш бештар аз ӯ дар изтиробу эҳсос буду дар хуни худ бирён ки барои барқарор кардани адолат намедонист гиребонгири кӣ шавад. ноҳақӣ доворон мешавад, мана нобаробарӣ мешавад, холои Акмалиддинро намедиҳанд. ин чӣ хел бахту чӣ хел толие ки ҳар сол ба ҳамин воқеа дучор мешавад ва Акмалиддин Карим ноком. чандин дафъаҳо ман мегӯям ки оби чашм меинад, гирия мекунад, то ҳатто ман бо ҳамун судиоҳо қад ба қадам шудем. соли 2015 ки дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Касабланкаи давлати Марокаш баргузор гардид,
дар охири финалӣ пас аз уштак додани довар усули лат додани дастро истифода бурд. тибқи қоидаи гӯштини самбо варзишгарро бояд огоҳӣ тиҳанд танбеҳ ду хол барои варзишгар дигар ё ки аз сабқати ниҳоӣ маҳрум кунанд варзишгарро. ман ҷои аввал ва варзишгар гурҷӣ сазовори ҷои дуюм. бозам хел ба ҳар роҳу ба ҳар як восита ба ҳар як баҳона пеш меоранд доварро. дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои дуюм шидам. як маротибаи дигар боз дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Наритаи давлати ҷопон ки боз дар охири нимниҳоӣ бо паҳлавони гурҷӣ ман имтиёз ба даст овардам, хол ба даст овардам ва холҳои маро доварҳо ба инобат нагирифтанд. қаҳрамони қиссаи моро чанд раҳи дигар маъракаву майдондориҳои сатҳу дараҷаи мухталифи гитӣ дар арсаҳои ҳунарозмоӣ интизор буд. мин ҷумла соли 2012 дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия мусобиқаи муҳташами самбо барои дарёфти ҷоизаи Асланбек Аслахамов, ин паҳлавони саршиноси миллату меҳан ба майдон омад. ин пирӯзиҳои ҳамвораву пайваста чӣ ки Акмалиддин на як бору ду бор лобал ҳамасола ба динминвол дар маъракаҳои фароҷаҳонӣ ширкат меварзид. соли 2014 боз дар шаҳри Бургаси Булғористон ҷоми ҷаҳонро моли ҳалоли хеш сохт. худи ҳамон сол суперҷоми ҷаҳонро ба даст овард. соли 2015 бошад дар се маърака яке мусобиқаи самбо дар шаҳри Москва барои дарёфти ҷоизаи асосгузори самбо Анатолий Харлампиев, дигаре барои дарёфти ҷоизаи президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев ва савуминаш дубора барои дарёфти ҷоми Асланбек Аслаханов ширкат ва ҳунар намиду се нишони тиллои маъракаҳои мазкурро ба хазинаи дастмӯзаҳои ҳам худу ҳам самбои ватан зам кард. агар паҳлавоно фарз кардем ки до се мана чемпионатҳои ҷаҳон агар пай дар ҳам раванд мондашавиро ҳис мекунанд, Акмалиддин бисёр як бачаи ватандӯсту ин қадар бо тамкин ҳаст ки аллакай агар аз як сабқатҳои ҷаҳониро агар мо пеши рӯ биёрем, се маротиба аз чемпионати ҷаҳон як маротиба ҷои сеюм ва се маротиба ҷои дуюм овардааст. агар медалҳои ба даст овардагии Акмалиддина имрӯз агар мо бошуморем, шояд аз аксарияти паҳлавонон аз ҷиҳати шумора бартарӣ дошта бошанд. зеро ки он дар байни наврасон, дар байни ҷавонон, дар кадом сину силе ки вай дар арсаи байналмилалӣ гӯштӣ гирифтааст, албатта дасти холӣ барнагаштааст. бо ҳамин минвол Акмалиддин ҳар сол дар чемпионатҳои ҷаҳон ки дар гирду гӯшаҳои мухталифи сайёра сурат мегирифтанд ширкат мекарду ба дарёфти нишонҳои нуқраву биринҷӣ шарафёб мешуд. ва соли 2017 аз шаҳри Сочи Федератсияи Россия низ бо мақоми дуввум худро қаноат доду халос ки ба иқрори қаҳрамони мо фақат дар ҳамин арсаи майдондорӣ ноҳаққии доваронро дар худ эҳсос накард. дар ин мусобиқа ман се ғалаба ба даст овардам, дар охири финалӣ роҳ ёфтам бо паҳлавони рус. ин сабаби вақте ки ман дар охири финалӣ шикаст хӯрдам, паҳлавони русро ман дар дигар чемпионатҳои ҷаҳони ҷоми ҷаҳон мағлуб карда будам, вале варзиш аст, аз сабаби худбоварӣ зиёд ман охириро дар охири финалӣ ҳисоби 4-0 шикаст хӯрдам. бори аввал аст ки дар таърихи варзиши ман 4 имтиёз мағлуб шудам ва сазовори ҷои дуюм шудам дар ин чемпионати ҷаҳон. агар аз ҷиҳати сифатҳои ҷисмонӣ бигирем, ақидаи мо мураббиён устодони Акмалиддин ин аст ки Акмалиддин аз ҳамон 5 сифати ҷисмонӣ шояд аз 4 сифати он аллакай дар сатҳи байналмилалӣ аз ягон паҳлавони байналмилал хафо мондагӣ нест, дар ҳамон сатҳ аллакай омодагӣ дорад. фақат як чиз аст ки шояд ман фикр мекунам аз мураббии он кас Маҳмадшариф Сулаймонов дар бораи сифати бақувватии он бояд камтар зиёдтар албатта тамрин кунанд, зеро ки Акмалиддин бояд дар вазни худаш нисбат ба он сифатҳое ки масалан ҳам чолокиву ҳам чақониву суръатнокиву чандирӣ ва дигарҳо, агар қувваташ аз
ҳамвазнони худ агар камтар ба қувваттар бошад, ман боварӣ дорам ки он дасти холӣ барнамегардад. чемпиони Осиё Акмалиддин Каримов дар вазни сабук 57 кило мебарояд. Кирим аст. Аламуров пироҳани кабуд бовар кардааст. намояндаи Туркманистон. дидори аввал аст Акмалиддин Каримов. ҳоло соли 2018 мизбони мусобиқаи муҳташами дунё саҳеҳтар аз чемпионати ҷаҳон шаҳри Бухарести кишвари Руминия буду ширкатдори ин мусобиқот бештар аз 80 давлати гитиро ташкил медод. аз кишвари мо ҳам мунтахаби самбои ҷумҳурӣ бо роҳбарии сармураббӣ Носир Бозор сафарбар шуда буду. дар ҳайати якачини Тоҷикистон Акмалиддин Каримов ҳам шомил буд. ҳар муваффақияте ба даст меорем ва танҳо дар дастгирии пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мебинам ки имрӯз дастаи мунтахаби Тоҷикистон бибин ки новобаста ба дурии роҳ новобаста ба мушкилоти молиявӣ нигоҳ накарда дастаи мунтахаб пурра сафарбар кард ки ин боиси он аст ки мо соҳиби 4 медал шудем ва дар байни 82 давлат байрақи ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардошта шуд ва ҷои сеюмро гирифтем ки ин барои мо ифтихор аст. акнун Кирим мехоҳад ки қасос аз 4 имтиёзи рақиб намояд. агар имтиёзро барои Акмалиддин бидиҳад вақт ба анҷом расид. дар ин майдони нангу набарду номусу ном Акмалиддин нахуст бо намояндаи Туркманистон Кирим Алануров ба майдон омад. ба майдон омаду муҳориба карду ӯро мағлуб намуд. дар марҳилаи дигари куштигирӣ Адилеб Саяжанов паҳлавони қазоқистонӣ бо самбочии мо зӯрозмоӣ намуд. Акмалиддин бо ин ҳарифаш ҳам дар ангезаи ватанхоҳӣ сахт даруфтоду дар натиҷа бо 2 имтиёз сарафкандааш намуду аз маърака ба дар. акнун роҳашро ба даври ниманиҳоӣ ҳамвор сохт. дар ин давраи рақобатҳо рақиби сарсахти Акмалиддин Вахтанги Чидрашвилии Гурҷӣ буд. беҳрӯз доред дар қисмати ниманиҳоӣ Акмалиддин Каримов роҳ ёфт. бояд Акмалиддин қастагиро нишон дод. ин маротибаи сеюм аст ки дар чемпионати ҷаҳон бо ин паҳлавони гурҷӣ ноадолатӣ мекунад доварро ва худи довари дараҷаи байналмилалӣ аз Гурҷистон мураббии амин варзишгар Чидрашвили Вахтанги ба ман борҳо гуфтанд ки ман вохӯрии ки ту вақте ки бо шогирди ман қувозмоӣ мекунӣ ин вохӯриро ман мехарам. масалан маслиҳати пешакӣ мекунанд доварро ки масалан амин варзишгари тоҷикро имтиёзошо ба инобат нагирем ва натавонад ки дар вохӯрии финалӣ ё ки дар дигар вохӯриҳо роҳ ёбад. ман шоҳиди қариб 4-5 мусобиқаи ҳастам ки бо паҳлавони гурҷӣ ин қариб 4 ин дафъа 5-ум дафъа буд ба фикрам ки имсол мана дар ин давлати Руминия боз вай чемпион шуд. ин амон асоси ин кор дар дасти амон мураббии довари Рашид Эмил меган аз Грузия ҳастай аз Гурҷистон ва дар байни доварони байналмилалӣ хело шӯҳрат дорад ва агар хато накунем мафиёзи калонтарини байни доваронам вай аст. мана чӣ қадар соле ки ман ҳамроҳӣ кардам ба ино рафтам дар чемпионатҳои ҷаҳон фақат бо ҳамин паҳлавони гурҷӣ ноҳақӣ доварон мешавад, мана нобаробарӣ мешавад, холои Акмалиддинро намедиҳанд. ман медонам Акмалиддин бо чӣ заҳматҳо ба ин мартабаҳо омадааст. ба қавли дигар фарзанди деҳқон аст. бо заҳмат дар толо бузург шудааст. марҳилаҳои мушкил барои кулли мухлисону мардуми Тоҷикистон рақобати дуи ин самбочии номиву машҳур хеле муҳиму зарур буд ки ту гуфтӣ. ба масал дар ватан ба гоҳи рақобати Акмалиддин ҳар ҳамватан назди телевизор нишаста буданду аз паҳлавонашон умеду орзуву боварии пирӯзӣ доштанду
аз даргаи парвардигор ҳам ҳамин талабу хоҳишро боз ҳам рақобати эшон мушаддад ҷараён дошту мардум мушавваш буданд ки чӣ мешуда бошад. вақте ки мо гӯштини акмалдина дар арсаи байналмилалӣ тамошо мекардем бо ҷамъи ҳамаи устодони донишкадаи тарбияи исмоили тоҷикистон ба номи ҷавонпаҳлавон Саид Муъмин Раҳимов, боварӣ доштем ки Акмалиддин имсол нисбат ба дигар солҳо боз гӯштинаш фарқ мекард камтар ва гуфтем ки бояд ба медали тило ба ватан баргардад. Афсус валокин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам баъзан мешавад ки аз тарафи доварони байналмилалӣ баъзе хатоҳои камтарам содир мешавад. вақте ки ман вориди шаҳри Бухарест гаштам, аллакай мусобиқа идома рафта истода буд ва вақте ки ман ба назди варзишгарон ворид гаштам, дар он ҷо дар ҳақиқат Акмалиддин Каримов ки каме ба эҳсосот дода шуда буд ва дар ҳақиқат бисёри варзишгаро аллакай роҳ афтода шуда буданд ки аз тарафи доварон баъзе камбудиҳо роҳ дода шуд ва ман шахсан фикр мекунам ки ин камбудиҳо ҷой дорад ва мемонад, зеро ки ҳар як давлате ки имрӯз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мехоҳанд иштирок намоянд, ҳар яки онҳо мақсади қаҳрамон шидан доранд. навбати дигар ҳоло бубинед самти дигарро пешо гирифтааст Акмалиддин, ҳамон рақибро барои пайдо кардани самти муносиб бали сари китф гирифтан рақибро пайдо кардан аст. ҳарчанд Акмалиддин борҳо ба чанд партофҳои зебо даст ёфту аз усулҳои ҷолиби самбо кор гирифт, вале тавре кардакорони ришта қоил шуданд самбо ки моли Россия асту доварон ҷониби намояндаи Гурҷистон буданд, бояд пирӯзӣ бар манфиати Вахтанги Чидарашвили мешуд ки сад оҳу афсӯс ҳамин хел шуд. бадбахтӣ дар он аст ки вақте ки бо ҳарифи худ гурҷӣ барои баромадан ба бозиҳои ниҳоӣ қуввозмоӣ мекунад, дар ҳамин ҷо аз тарафи доварон ҳам боз такрор мешавад, беадолатӣ шуд ва партофти Акмалиддин Каримовро вақте ки партоф 4 хол мекунад, партофти Акмалиддинро ҳисоб намекунанд. боз ҳамун ман ширкат накардам дар давлати Румыния дар пойтахташ Бухарест ва имсолам мо ба тарзи оинаи нулгу нигоҳ кардем ки ҳамун рафторе ки пешта карда буд, ҳамун рафтор паҳлавони моро ноҳақӣ карданд ва довари байни гилем довари қазоқистониро бо вай пешакӣ маслиҳат карданд ва холи 4 холи мана 4 холи ба даст овардаи Акмалиддин бо партофте ки аз ҳаво партоф ба замин як тараф 4 хол дода мешавад, ҳамин холҳоро дода нашуд. вақте ки нишон додам ман гумонам ки 2 хол аст, хуб нишон надодам, вале баъд наворо дидам дар ҳақиқат 4 хол даст. ақаллан аз 4 хол як холаш ҳам медоданд ки Акмалиддин Каримов ғалаба мекард. боз ин бачаам хеле ноком шуд, гирия кардам, манам аз ҳаминҷа оби дида кардам. آخه زیغ مشم چکو کنم زیغ زیدنم کینیت نکی زیغ مشای مادری زار مادر چخلای همه خد دل نیک کفا دینم هم تا زد غلطیدم خوزی دینم دید دردم کسالی دینم چخل برو فرزانم غم نمیخوری 3 سال 4 غم نزدم خواب همه خیلی چی نمیدونستم دنیا چقدر نه وقت دهنم بوشید در نوم خدا بمرم نه دهنم بوشید 3 سال کشی دهنم بوشید 3 سال خواب هیچ کار نمیزدم این واخری رو فقط داورها بین خود مثلا مصلحت میکنن، در دیگر داوری قزاق مبلغ دادن و این واخری مرا با پهلوانی گرجی قوازمایی کردم، این واخری رو خریدم. داوری درجه بین المللی از گرجستان با ما بارها با من گفت که
ман дар дигар доварҳо маблағ метиҳам ва амин сабқати туро мехарам ки ман дар дигар сабқатҳо роҳ наёбам. دورتر میگیرد وقت خیلی کم باقی مونده است خیلی کم بله کمی در کم باقی مونده است نمیدونم تا کجا این رقابت انجام میافته باشد اوا ببینید حالا کمفانی پهلوانی گرجی 100% میسازد اکنون امتیاز باقی است اکمال‌الدین باور کنید حالا نیز در غضب آمده است اما حالا وقت به انجام میرسد متاسفانه 1-0 دیده دوستان عزیز چنین حالت‌ها هم میشود پهلوان گرجی را دست بالا می‌بیند اوا اکمال‌الدین акмалиддин дигар дилсарду дилшикаставу бо ҳоли зору абгор ба қасди дарёфти нишони биринҷӣ бо паҳлавони узбек шаҳзод тагиев рақобат анҷом доду ӯро ҳам бо ҳисоби 3-0 мағлуб сохту мутаассифона бар тахти қаҳрамонӣ ки мақому мартаба ӯро ҳамон ҷост бар нашуду нишони биринҷиро овезаи гарданаш дид. бале барандаи медони биринҷӣ гардид акмалиддин каримов намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни 57 кило. офарин ҳеҷ ҷои баҳс нест бовар кунед 100% дуруст аст баръакси ҳол акмалиддинро қаблан ба мақоми дига бурдан ҳоло боқӣ нест. дӯстони азиз моро ҳамроҳ бошед. худи ҳамон лаҳза ман рафта бо худи масъулони бигем раиси кулли федератсияи байналмилалӣ ва раиси доварон вохӯрӣ гузарондем ва он мусобиқае ки акмалиддин дар он ҷо муҳориба нишон дода буд гардонда дидем. дар ҳақиқат буд камбудие буд ва худи доварон низ ба мо вай карданд ки вай мешавад дар оянда метавонем нависем мо ира ба тариқи вай дида мебароем ва дар ҳақиқат худи доваронам низ аз ин ҳолат дар вай монданд ва ба мо ҳатто ваъдаам карданд ки мо то чӣ андозаеам ки набошад ҳаракат мекунем ки нисбати варзишгарони шумо бо як эҳтироми вай бо як андозаи вай камбудиҳоро бартараф карда мусобиқаро давом диҳем. хеле роҳафтода мешавӣ дилшикаста мешавӣ ин варзиш аст ва устод мо чандин бор дар ҳамин хел ноҳақиҳо рӯбарӯ шудем ва устод боз ҳам устод муҳаммад шариф сулаймонов ба мо тавсия додан насиҳат карданд ки хай ин тақдир аст варзиш аст сабр кунед тоқат кунед ба ҳамаи ҳамон қуллаҳои баланди варзишӣ ноил мегардӣ ва вале чӣ илоҷ ва ин тақдир аст сабр мекунем ва кӯшиш мекунем ки боз тамрини худро дучанд кунем ва роҳафтода нашавем ҳам хеле рақобат кунем дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ парчами тоҷикистони собиқаи азизи худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем.